ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои дарди меъда ё барои кам кардани вазни худ инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳоро ба шумо тавсия медиҳад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 3 соат карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ва инчунин барои ҳамаи дардҳо равғани сиёҳдона аз софсавдо. Ягон хел проделид намешавад, ин ҳамаш дурӯғ. Дар як шаҳрен ва дигар шаҳр мерен, бояд ки патенти ҳамҷара дошта бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорвон Сафаров, барномаҳои канали Юристи Ҷей. Тамошобинони азиз, имрӯз як ахбороти нав баҳри шумо пешниҳод мекунем ва дар идомаи барнома саволое ки равон кардагиен мехонем, ҷавоб мегардонем. ахборот оиди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо додситонии Русия ҳифзи ҳуқуқи муҳоҷирон дар он кишварро баррасӣ намуданд. Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, додситонии куллии Русия ки бо сафари дирӯза вориди мамлакат гардида буд, пазируфт. Котиботи роҳбари давлат хабар медиҳад ки аз кишвар қарор дорад. Эмомалӣ Раҳмон нахуст меҳмонро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта, робитаҳои зич ва муҳими мақомоти додситонии кишварҳоро таъкид намуд. Гуфта мешавад, ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаҳоро чун мубориза бар зидди ҷинояткории муташаккилии фаромилӣ, таъмини амният дар сатҳи миллӣ, минтақавӣ ва ҷаҳонӣ ҷинояткорӣ баррасӣ карданд. Ва инчунин дар ҳафти ҷаласа дар идома иҷрои қарорҳои шӯрои амнияти дастаҷамъии Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар бораи рӯйхати созмонҳои ва экстремистӣ дар кишварҳои аъзои Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ зарур шуморида шуд. Зимни мулоқот ҳамчунин масъалаҳои истирдод ва расонидани ёрии ҳуқуқӣ дар парвандаҳои ҷиноӣ, ҳифзи ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии шаҳрвандони ду кишвар дар қаламрави якдигар баррасӣ карда шуданд. яъне ки додситонии куллии Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар кард, сафари корӣ буд ва бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мулоқот гузаронид. Дар мавзӯи масъалаҳои истирдод ва расонидани ёрии ҳуқуқӣ байни Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласа баргузор гардониданд ва мулоқот карданд. Комментарияҳоро мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Беҳрӯз нависонда: салом акаи Сорбон, ма визам махкам буд 5 сола. Рӯзи 29 омадам ҳуй шида, яка амнистия шида, ма патент кунам печати даст мебуро, яка дар аэропорт набромадак. Дар ҳоле ки худат қайд кардеса ки выезди тик шуда шида, албатта дар ҳолате ки агар дар аэропорт бромадагӣ набоша ва то озодона ба Федератсияи Россия дохил шида бошӣ, метавонӣ ки ҳуҷҷатҳои худат дуруст кунӣ. Фирӯз Қурбонов нависонда: акаҷон, агар шид парто ин видеоро. Ин видео оиди қарори президенти Федератсияи Россия оё проделид мешава ё ки не, ҳамира дар назар дора. Чунки мо дирӯз як навор кардем ва гуфтем ки президенти Федератсияи Россия тасдиқ намуд ки дар ояндаҳои наздик мумкин ҳамун қарор проделид карда шава ва дар видеои динангира мо гуфтем ки оли аниқ нестае ки кадом моҳ проделид мешава ё ки дар кадом рӯз қарор ба имзо расонида мешава ки боз ба муҳоҷирон як шанси дигар битиҳанд. Вале аз ҷониби президенти Федератсияи Россия тасдиқ шидагӣ ҳаст ки бояд проделид шавад. Ҷи Эйд нависта: ягон хел проделид намешава, ин ҳамаш дурӯғ, уже проверкара сар кардагианд. Бародари азиз, аввалан мо нагуфтем ки уже проделид кардагианд ҳамун қарора, вале мо гуфтем ки президент тасдиқ кард ки қарор бояд проделид карда шавад. лекин айни ҳол проделид шидагӣ нестай ва мо дар ҳамун видеои динангирам гуфтем ки ба ҳар ҳол эҳтиёт кунен шахсиятҳое ки ҳуҷҷат надорен, яъне патент ё ки регистратсия надорен, озодона гаштугузор накунен, чунки укази президент официально оли рӯзу моҳу соат ягон чизаш аниқ шидагӣ нестай барои дарозмуддат карданаш. Мирзоев нависонда: доктор Анвар Тоҷикистонда кор кунад савоб мешавад. духтури Сутунмуҳрара дар назар дора ки мо ӯро реклама мекунем. Намедонам барои чӣ комментарияро нависонда ва мумкин дар Тоҷикистон ҳам дошта боша одам барои табобат кардан. Муҳоҷирбача нависонда: ака агар патенти Москва дошта бошӣ, Московский област бошӣ, депортош мекунанд, илтимос гӯед. вақте ки шумо дар як шаҳрен ва дигар шаҳр мерен, бояд ки патенти ҳамҷара дошта бошед. мутобиқи кодекси меҳнати Федератсияи Россия, переоформлят кардани ҳуҷҷат мумкин аст барои шаҳрвандои
хориҷӣ, лекин ин чиз дар амал ба чашм намераса ва ФМС қабул намекунад ҳамин чиза. Мисол шумо аз Питер Москва меоед, бояд ки патенти ҳамунҷоро дошта бошед ва барои депорт кардан ё ки накардан рости гап ҳичи гуфта наметавонам. Шок нависонда. Аҳамият натеҳед, дар Россия ҳар рӯз барои муҳоҷирон як қарор мебирояд ки бо чӣ хел карда пулошона бигиранд. ин фикр ақидаи шумо апаен ё ки бародарен ё хоҳарен. Фарух нависонда. Ассалому алайкум, акама дар Россия май Тоҷикистон чӣ хел права гирам хидм нарафта якка илтимос ҷавобша бугӯжда дорам. Вақте ки дар Россия боши ай Тоҷикистон права гирифта наметавонӣ, чунки ту бояд автодром брай экзамен миспорӣ ва дар экзамен ҳузур доштани худат ҳатмия. Регар Тиҷей нависонда. Яка илтимос як савола ҷавоб тем. Ман омадагимда 3 моҳи ров нашид. Имконияти пул надоштам, бо 3 моҳа регистратсия тамом шуда буд. Ҳозир споридагии ман ҳамин регистратсияро 7 октябр бигирам. Агар ба метавонам патент спорам. Илтимос ҷавоб тем. Ҷавобша нависта Рӯи Кибрат. Агар ки тамошо кардаиста бошӣ ба саволу ҷавоб айна бародари азиз. Дар ҳолате ки ту баъди 7 октябр патент агар спориданӣ бошӣ, агар ки рейдҳо сар нашаванд, агар ки ягон қарори дигар набироя барои депорт кардан, бале баъди ҳамун дастрас кардани регистратсият метавонӣ ки ту барои дастрас намудани патентат ҳуҷҷатота пешниҳод кунӣ. Субҳон нависа. Ассалому алайкум бародар, авф дар Тоҷикистон тамом шид ё ки не биромадастанд одамо? Бале, аз рӯзе ки қонуни авф дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби президент ба имзо расид, зиндониё биромадастанд, яъне ки аз рӯзи ба имзо расидани қонуни авф 2 моҳ муҳлат барои ҳамаи ҳамун шахсиятҳое ки дар рӯйхат ҷойгир ҳастанд ва бояд ки ба озодӣ бибироянд. Яъне шахсиятҳое ки бояд бибироянд то тӯли 2 моҳа ҳамаш озод мешаванд. Ёров нависонда. Салом алайкум бародар, ман ному фамилияма Алиш Кардагиам. Ягон бор патент кардагӣ нестам. Ман метавонам патент кунам. Дар ҳолате ки ягон бор патент кардагӣ нестӣ, яъне ки ному фамилияти ё ки отпечаткити дар баз задани Федератсияи Россия нестай ва ба ному фамилияи навод албатта ки метавонӣ. Вале дар ҳоле ки агар ту пештар дар ягон ҷо ҳуҷҷат пешниҳод кардагӣ бошӣ ва дар баз задани ягон маълумотҳои ту боша, ному фамилияи пештараи ту бибироя, идоф имкон ҳастае ки тура як умра депортатсият кунад. Тамошобинони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва агар ягон саволи дигар боша дар комментария саволотона бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.